Истиқлолияти Роғун давлатӣ. Корзори нанг. Ҳамарӯза бо забонҳои гуногуни дунё барномаҳои Тоҷикистон бо иттилоотӣ. ташаббусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати Душанбе, пешоҳангу хонаи ташаббускор. умеди Ёд тоҷикони ва дунё. фатҳу нусратҳои Фуруғи субҳи доноӣ китоб Мақомоти аст. амният бояд беш аз ҳар вақти Дар дигар чор фасли ҳушёр сол бошанд. сайру Масоили саёҳат иқтисодӣ, барои саноатию ҷаҳонгардони кишоварзӣ ва Илм иҷтимоӣ. фуруғи маърифат, Ватани роҳнамои маҳбуби мо ҷомеа. Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. Ассалому алайкум, бинандаҳои гиромӣ. Нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. Густариши равобити дуҷонибаву бисёрҷонибаи Тоҷикистону Қирғизистон дар заминаи татбиқи сиёсати муваффақонаву бобарор. 8 июл сафари давлатии Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров дар Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. Мулоқоти хосаи сарони давлатҳои имзои созишномаҳои нави ҳамкорӣ, ки фарогири равобити дуҷонибаву бисёрҷониба мебошад, баргузории ҳамоишҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ва пешниҳоди нақшаҳои нав заминагузор аст дар рушди муносибатҳои ин ду давлати дӯсту ҳамсоя. Гузориши муфассал фарогири ҳамин мавзӯст. 8 июл Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров бо сафари давлатӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтироми баланд меҳмони олимақом, Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифтанд. Муҳтарам ҷаноби олӣ, шуморо ба кишвари дӯст ва меҳмоннавози Тоҷикистон самимона хайрамақдам мегӯем. Улуу мартабалуу, сизди достук жана меймандос Тажикстанда доступ жатканыбызга чын жүрөктөн кубанычтабыз. Хуш омадед! Саҳни фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба хотири пазироии арзандаи меҳмони олиқадр бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Қирғизистон ва шиорҳои тараннумгари дӯстии мардумони ду давлат идона оро ёфта буд. Барои истиқбол роҳрави сурх густурда шуда, афсарони горди фахрӣ аз ду тарафи роҳрав саф оростанд. Ҳамчунин баҳри пазироии сатҳи баланди меҳмони олиқадр аз ҷониби ҷавонон ва аҳли ҳунар барномаи рангину пурмуҳтавои консертӣ пешкаш карда шуд. Зимни суҳбати кӯтоҳи дар толори фурудгоҳ баргузоршуда, сарони ду давлат доир ба барномаи сафари давлатии Садир Жапаров ба Тоҷикистон табодули назар намуда, аз ҷумла изҳори бовар намуданд, ки он дар таърихи муносибатҳои ду кишвари ҳамсоя саҳифаҳои нав боз мекунад. 8 июл баъд аз ташриф овардан ба пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри Душанбе дар доираи сафари давлатӣ президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ба хотири эҳтиром ва арҷгузории таъриху фарҳанги ғании миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи асосгузори давлати бузурги тоҷикон Сомониён шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. Дар ин маросим президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар намояндагон ҳамроҳӣ карданд. 8 июл маросими бошукӯҳи истиқболи президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров дар майдони Қасри Миллат, ки ба хотири сафари давлатии меҳмони воломақом идона ороста шуда буд, баргузор гардид. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. Ҷаноби олӣ, президенти Ҷумҳурии Қирғизистон батальони қараулӣ фахрӣ ба муносибати ташрифи давлатии шумо ба сарзамини Ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. Командири батальони қараулӣ фахрӣ подполковник Ашурзода. Маросими истиқбол бо гузориши командири қаровули фахрӣ ба меҳмони воломақом, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштан аз назди сафи қаровули фахрӣ, арзи эҳтиром ба парчами давлатии Тоҷикистон. Салом! Ва шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии ду ҷониб ҷараён гирифта, бо қадамзании мутантан ва гузаштани ҷузу томҳои қаровули фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. Ҳамчунин ба ифтихори ташрифи давлатии президенти Ҷумҳурии Қирғизистон аз тӯбхонаҳо 21 маротиба шилик паронда шуд. Дар қасри миллат масоили ҳамкории Тоҷикистону Қирғизистон дар мулоқоти хосаи сарони давлатҳо ва бо иштироки ҳайатҳои расмӣ баррасӣ гардид. Уважаемый Садыр Нургожоевич, приветствую вас в Таджикистане. Наша новая встреча. Отрадно, что наши отношения находятся на подъеме. Мы сняли все вопросы по делимитации границы. Активно продвигается работы по демаркации. Успешно развивается торгово-экономические и культурно-гуманитарные связи. Наши страны тесно взаимодействуют в сфере безопасности. Готов обсудить с вами состояние, перспективы наших взаимоотношений, а также международные и региональные вопросы. Еще раз добро пожаловать в Таджикистан. Желаю вам приятного пребывания в нашей стране. Спасибо, уважаемый Эмомали Шарипович, за ваши теплые слова приветствия. Прежде всего, хотел бы выразить искреннюю признательность за приглашение посетить Республику Таджикистан с государственным визитом, а также за теплый прием братского таджикского народа. Особо отмечу успешное завершение процесса делимитации кыргызско-таджикской государственной границы, что стало решающим фактором укрепления безопасности страны не только в наших странах, но и в целом в регионе. Убежден, что процесс демаркации оставшихся участков государственной границы будет завершен в ближайшей перспективе в соответствии с утвержденным графиком. Уважаемый Эмомали Шарипович, уверен, что в ходе моего визита мы с вами обстоятельно обсудим все насущные вопросы и определим перспективные направления кыргызско-таджикского сотрудничества. Благодарю. Дар мулоқоту музокирот доираи васеи масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ду ҷониб, аз ҷумла густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитарӣ баррасӣ шуд. Сарони ду давлат аз ниҳоӣ шудани делимитатсияи сарҳади давлатӣ миёни ду кишвар изҳори қаноат намуда, ҳамзамон таъкид доштанд, ки корҳо доир ба анҷом додани демаркатсия низ бо ҳамоҳангии ҷонибҳо идома дорад. Таҳким ва густариши робитаҳои парлумонӣ воситаи муҳими рушди ҳамкории дуҷониба номида шуд. Таҳкими ҳамкории иқтисодӣ, тавсияи робитаҳо дар сатҳи минтақавӣ, аз ҷумла миёни ноҳияҳои назди сарҳадӣ зарур шумурда шуд. Татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар соҳаҳои кишоварзӣ ва саноати сабуку хӯрокворӣ аз самтҳои афзалиятноки афзоиши сармоягузории мутақобила арзёбӣ гардид. Пешниҳод шуд, ки ҳамкорӣ дар самти содироту воридоти маҳсулоти кишоварзӣ ва озуқаворӣ густариш дода шавад. Ҷонибҳо барои сармоягузорӣ дар ҳудуди минтақаҳои озоди иқтисодӣ, рушди марказҳои логистикию саноатӣ ва густариши шарикӣ дар соҳаи рушди системаҳои иттилоотӣ изҳори ҳавасмандӣ намуданд. Ба таҳкими ҳамкорӣ дар соҳаҳои ояндадори энергетика, тавсеаи шоҳроҳҳои транзитию нақлиётӣ ва зиёд кардани шумораи парвозҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Ҷониби Тоҷикистон барои рушди ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустӣ, робитаҳои байни муассисаҳои илмию таҳқиқотӣ, табобатию солимгардонӣ ва муассисаҳои санитарию курортӣ изҳори омодагӣ намуд. Баргузор намудани фестивалҳо, намоишгоҳҳо ва дигар чорабиниҳои фарҳангӣ омили муҳими таҳкимбахши робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ байни мардумон номида шуд. Мубориза бо терроризм, экстремизм, тундгароии динӣ, қочоқи маводи мухаддир, киберҷинояткорӣ ва дигар зуҳуроти ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор гирифт. Ҳамкории зич барои ҳалли мушкилоти тағйирёбии иқлим, оқибатҳои гармшавии глобалӣ ва ҳифзи пиряхҳо аз мавзӯоти дигари суҳбат буд. Ҳамчунин атрофи ҳамкории кишварҳо дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ, аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил, Созмони Аҳдномаи Амнияти Дастҷамъӣ, Созмони Ҳамкории Шанхай ва дигар сохторҳои байналмилалию минтақавӣ гуфтугӯи судманд сурат гирифт. Пас аз анҷоми музокироти сатҳи олии Тоҷикистону Қирғизистон дар ҳузур ва бо иштироки сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров маросими имзои санадҳои нави ҳамкорӣ баргузор шуд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ба изҳороти муштарак миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон имзо гузоштанд. Ҳамчунин санадҳои зерин ба имзо расид. Созишнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба тадбирҳои боварӣ. Созишнома миёни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Девони вазирони Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба таъсиси Шӯрои байниҳукуматии Тоҷикистону Қирғизистон, оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи геодезия, харитасозӣ, заминсозӣ, кадастр, ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ва мушоҳидаи фосилавии замин. Созишнома миёни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Девони вазирони Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи стандартизатсия, метрология, баҳодиҳии мутобиқати маҳсулот ва аккредитатсия. Созишнома миёни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Девони вазирони Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ. Ёддошти тафоҳум миёни Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати меҳнат, ҳифзи иҷтимоӣ ва муҳоҷирати Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи иҷтимоӣ. Ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи хизмати давлатӣ миёни Агентии хизмати давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии давлатӣ оид ба хизмати давлатӣ ва худидоракунии маҳаллӣ назди Девони вазирони Ҷумҳурии Қирғизистон. Барномаи ҳамкорӣ миёни Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Қирғизистон барои солҳои 2026-2027. Нақшаи чорабиниҳо миёни Вазорати саноат ва технологияҳои нави Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати иқтисод ва тиҷорати Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи саноат барои давраи солҳои 2025-2026. Ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи ҳифзи муҳити зист ва рушди устувор байни Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати захираҳои табиӣ, экологӣ ва назорати техникии Ҷумҳурии Қирғизистон. Ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ миёни Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Корпоратсияи миллии радиошунавоии Ҷумҳурии Қирғизистон. Ёддошти тафоҳум миёни Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ва Институти илмию тадқиқотии зироаткории назди Вазорати захираҳои об, кишоварзӣ ва коркарди саноати Ҷумҳурии Қирғизистон. Созишнома оид ба таъсиси Шӯрои корӣ миёни Палатаи савдо ва саноати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Палатаи савдо ва саноати Ҷумҳурии Қирғизистон. Дар Қасри Миллат пас аз анҷоми мулоқоту музокироти сатҳи олӣ сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров дар маросими маҷозии бозкушоии гузаргоҳи сарҳадии Тоҷварон Қарамиқ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон иштирок намуданд. Уважаемый президент Республики Таджикистан, На контроль на государственной границе Таджикистан-Киргизстан. Командующий пограничными войсками генерал-майор Раджабзода. Уважаемый президент Кыргызской Республики, главнокомандующий вооруженными силами, разрешите приступить к возобновлению деятельности контроля пункта пропуска Бардабой Каралым на кыргызско-таджикской государственной границе. Первый заместитель председателя ГКНБ, директор пограничной службы генерал-майор Алимбаев. Разрешаю. Разрешаю. Маросим бо иштироки роҳбарият ва сокинони ноҳияҳои наздисарҳадии Лахши Тоҷикистон ва Чон-Алаи Қирғизистон баргузор гардид. Пас аз анҷоми музокирот ва маросими имзои санадҳо, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров барои намояндагони васоити ахбори омма дар нишасти матбуотӣ оид ба натиҷаҳои мулоқоти сатҳи олӣ суханронӣ карданд. Уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, прежде всего хотел бы еще раз искренне поприветствовать вас, уважаемый Садир Нургожоевич, и официальную делегацию Кыргызской Республики в Таджикистане. В ходе сегодняшних переговоров, которые прошли в духе взаимопонимания и конструктивного диалога, мы подробно рассмотрели весь комплекс таджикско-кыргызских отношений. В этом контексте особо подчеркнули тенденцию укрепления регулярного политического диалога на высшем и высоком уровне. Отметили обоюдное стремление к скорейшему завершению демаркации границы и усилению мер доверия в приграничных районах. В рамках переговоров мы акцентировали внимание на развитие торгово-экономического сотрудничества. Провели обстоятельный обмен мнениями по вопросам наращивания двустороннего товарооборота, обсудили в том числе вопросы расширения номенклатуры взаимно поставляемой продукции и устранения существующих торговых барьеров. Мы отметили важность развития связей на уровне регионов, особенно приграничных районов. Обсудили перспективы реализации совместных проектов в приоритетных областях экономики. Это прежде всего в сфере энергетики, транспорта, промышленности, сельского хозяйства и туризма. Особое внимание было уделено вопросам продвижения эффективной кооперации в различных отраслях промышленности и в агропромышленном комплексе. Договорились о продолжении сотрудничества в области гидроэнергетики. Отметили значение запуска линии передачи электроэнергии Худжан-Датка между нашими странами в рамках проекта КАСА-1000. Мы подчеркнули важность полной реализации данного проекта для расширения возможностей участия наших стран в развитии региональной энергетики. Также была подчеркнута значимость активизации дальнейшей координации действий в рамках совместной таджикско-кыргызской водохозяйственной комиссии. В ходе переговоров мы выступили за активизацию бизнес-контактов. В этом контексте принято решение об учреждении Делового совета торгово-промышленных палат двух стран как эффективной платформы для развития связей деловых кругов. Сегодня в Душанбе начнет работу таджикско-кыргызский торгово-экономический и инвестиционный форум. Уверен, что его результаты послужат реализации целей и задач, определенных нами по экономическим направлениям сотрудничества. Мы детально обсудили вопросы взаимодействия в сфере транспорта и коммуникаций, как на двусторонней основе, так и в рамках многостороннего сотрудничества. В центре внимания были вопросы реализации совместных инфраструктурных проектов, упрощения процедур грузоперевозок, а также развития логистических и цифровых решений. Мы отметили важность активизации работы и модернизации пограничных пунктов перехода в целях создания благоприятных условий для передвижения людей, товаров и услуг. Только что в онлайн-формате мы с Садиром Нургожоевичем дали старт работе еще одного контрольно-пропускного пункта на таджикско-кыргызской границе. Убеждены, что возобновление работы КПП Тоджварон-Карамык между Ляхским и Чон-Алайским районами наших стран будет способствовать достижению указанных выше целей. Подтвердили обоюдное стремление к увеличению количества регулярных авиарейсов, а также автобусных маршрутов, в том числе между приграничными регионами. Мы обсудили вопросы развития культурно-гуманитарного измерения наших взаимоотношений. Выступили в поддержку реализации совместных инициатив в сферах науки и образования, культурного обмена, молодежной политики и спорта. Сегодня мы подписали важный документ соглашение об учреждении Межправительственного совета во главе с премьер-министрами двух стран. Принятый по итогам сегодняшних переговоров весомый пакет двухсторонних документов в целом наполнен новым содержанием договорной правовую базу сотрудничества двух стран. Тем самым мы укрепили юридическую основу дальнейшего расширения всего комплекса торгово-экономических и культурно-гуманитарных связей. На фоне нарастающей нестабильной обстановки в мире мы провели содержательный обмен мнениями по вопросам обеспечения безопасности. Сделали акцент на совместные подходы к укреплению стабильности в регионе. Подтвердили наш твердый настрой на усиление совместной борьбы с терроризмом и экстремизмом, проявлениями радикализма, трансграничной преступности, включая киберпреступность, а также незаконный оборот наркотиков. Констатировали приверженность развитию партнерства на международной и региональных аренах. Высказались в пользу дальнейших совместных усилий по наращиванию позитивной тенденции развития регионального сотрудничества. Отметили важность укрепления практики поддержки инициатив друг друга на международных и региональных площадках. Уверен, что достигнутые по итогам визита договоренности открывают новые перспективы для расширения всего спектра двусторонних отношений. Они отражают общее стремление сторон к обеспечению устойчивой стабильности и процветания во благо народов двух стран и регионов. Благодарю за внимание, а теперь с большим удовольствием передаю слово президенту Кыргызской Республики. Пожалуйста, Садир Нургожоевич, вам слово. Уважаемый Эмомали Шарипович, уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, прежде всего хочу выразить искреннюю признательность президенту Республики Таджикистан, уважаемому Эмомали Шариповичу, за приглашение посетить братскую Республику Таджикистан с государственным визитом, а также за традиционный радушный и теплый прием. С удовлетворением хочу отметить, что наши переговоры с уважаемым Эмомали Шариповичем прошли в теплой, дружеской атмосфере, деловом и конструктивном ключе. Хочу подчеркнуть, что политический диалог глав государств является важнейшей составляющей кыргызско-таджикских добрососедских отношений и укрепления доверия между народами Кыргызстана и Таджикистана. Сегодня мы находимся у истоков важного события в истории наших межгосударственных отношений. Благодаря политической воле и решимости Нам удалось завершить процесс делимитации кыргызско-таджикской государственной границы. Считаю это одним из самых фундаментальных и действительно важных достижений с момента установления дипломатических отношений между нашими странами. Это поистине прорывное историческое событие не только для наших стран и народов, но и всего Центральноазиатского региона. Мирное разрешение пограничных споров между Кыргызстаном и Таджикистаном получило высокую оценку и положительные отзывы всего мирового сообщества, в том числе со стороны международных и региональных организаций. Мы обсудили весь спектр двустороннего взаимодействия, уделив особое внимание вопросам углубления торгово-экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества, расширения приграничных связей, а также вопросам развития инфраструктуры и укрепления межрегионального диалога. По итогам переговоров были подписаны двусторонние документы, которые охватывают широкий спектр двустороннего сотрудничества, таких как торговля, образование, промышленность, туризм и многие другие важные направления. Хочу подчеркнуть, что одним из ключевых итогов переговоров стало подписание совместного заявления, в котором отражено обоюдное стремление вывести кыргызско-таджикские отношения на качественно новый уровень развития. С целью комплексного рассмотрения вопросов двустороннего кыргызско-таджикского сотрудничества подписано соглашение о создании межправительственного совета, который будет возглавляться председателем Кабинета министров Кыргызской Республики и премьер-министром Республики Таджикистан. Мы условились провести первое заседание Межправительственного совета в Бишкеке. В рамках дальнейшего укрепления межгосударственного диалога обозначили необходимость активизации межпарламентского взаимодействия между Жогорку Кеңешем Кыргызской Республики и Маджлиси Оли Республики Таджикистан. Мы провели церемонию возобновления деятельности двух пунктов пропуска: Карамык автодорожный и Бордобе автодорожный, что является важным фактором развития межрегионального и экономического сотрудничества. Договорились содействовать упрощению процедур пересечения границ для граждан наших государств, включая создание благоприятных условий для торговли, передвижения товаров и услуг. Сегодня кыргызско-таджикские отношения переходят в новый этап развития на основе взаимного уважения, доверия и добрососедства. Особое внимание было уделено экономическому компоненту, наращиванию взаимной торговли, созданию совместных предприятий, развитию индустриальных и логистических зон. В сфере энергетики подчеркнули необходимость завершения регионального проекта «КАСА-1000». С удовлетворением отметили запуск линии 500 киловольт Датка-Сугд в рамках проекта «КАСА-1000» в Худжанте в марте этого года. В ходе переговоров была подтверждена взаимная готовность к углублению сотрудничества в сфере безопасности, в борьбе с терроризмом, экстремизмом, незаконным оборотом наркотиков и транснациональной преступностью. Мы также выразили намерение укреплять координацию в международных и региональных организациях ООН, СНГ, ОДКБ, ШОС и других. Мы договорились поддерживать кандидатуру друг друга в международных структурах и совместно продвигать инициативы в таких чувствительных сферах, как изменение климата, водные и горные экосистемы, а также сохранение ледников. Мы также выступаем за продолжение укрепления политического диалога в рамках консультативных встреч глав государств Центральной Азии. В культурной сфере поддержали проведение совместных культурных мероприятий, обмен делегациями деятелей искусства и спорта, что будет способствовать дальнейшему сближению наших народов. Особое внимание мы уделили вопросам гуманитарного характера, сохранению этнической и языковой самобытности кыргызов Таджикистана и таджиков в Кыргызстане, а также поддержке культурных центров, общественных объединений и образовательных учреждений. Мы поддерживаем развитие академических и молодежных обменов, сотрудничество научных учреждений и взаимное признание образовательных документов. В заключение хотел бы подчеркнуть свое удовлетворение итогами сегодняшних переговоров и достигнутыми договоренностями, которые, несомненно, направлены на укрепление и развитие добрососедских и дружественных отношений народов двух братских стран. С целью поддержания высокой динамики политического диалога на высшем уровне с большим удовольствием приглашаю президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Шариповича Рахмона, посетить с визитом Кыргызстан в любое удобное для вас время. Спасибо за внимание. Благодарю, уважаемый коллега. Я обязательно воспользуюсь на поручение. Сейчас обязательно, с большим удовольствием. На этот раз немножко не протокольный визит сделать, и там другие области посвящения, а так исторические места, так, будет свободно. На этом наша пресс-конференция завершена. Всем большое спасибо. 8 июл дар доираи сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Қирғизистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон форуми иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон ва Қирғизистон баргузор гардид. Дар форуми иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон ва Қирғизистон сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров иштирок ва дар ҳузури соҳибкорону сармоягузорони ду кишвар суханронӣ намуданд. Уважаемый Садыр Нургожоевич, уважаемые участники форума, приветствую вас на сегодняшнем мероприятии, которое является важной составляющей насыщенной программы государственного визита президента Кыргызской Республики, уважаемого Садыра Нургожоевича Жапарова, в Таджикистан. Отрадно отметить, что за последнее время Таджикистан и Кыргызстан, как два близких соседа, достигли значительного прогресса в своих взаимоотношениях. Совместными усилиями успешно продвигается конструктивный политический диалог. Мы решили все вопросы, связанные с делимитацией границы. Активная работа проводится по ее демаркации. В последнее время наблюдается тенденция роста объемов взаимной торговли между нашими странами. Развиваются другие аспекты экономической связи, а также культурно-гуманитарное сотрудничество. Уверен, что достигнутые по итогам сегодняшних переговоров договоренности послужат прочным фундаментом дальнейшего расширения взаимодействия сторон на основе незыблемых принципов дружбы и добрососедства. Убежден, что результаты нынешнего форума также будут содействовать наполнению наших взаимоотношений новым практическим содержанием. Мы подчеркиваем нашу заинтересованность в расширении сотрудничества в торгово-экономическом и инвестиционном секторах, а также активизации контактов между деловыми кругами двух стран. Считаем, что для этого у обоих сторон имеется достаточный потенциал. В этом контексте первостепенной задачей выступает расширение структуры взаимного товарооборота, в том числе путем диверсификации номенклатуры товаров. Весьма важной является активизация торгово-экономической связи между регионами двух стран. Таджикистан обладает значительным природным потенциалом для привлечения инвестиций. Наряду с этим широкие возможности для ведения бизнеса предоставляет благоприятный инвестиционный климат в стране. Нашим законодательным предусмотрены значительные льготы и правовые гарантии для защиты бизнеса и инвестиций. В целом установлено более 240 гарантий и льгот, в том числе более 110 налоговых и таможенных послаблений. Инвесторы имеют право свободно выбирать способ сотрудничества. Они могут наладить бизнес путем создания совместного предприятия или на основе договоров государственно-частного партнерства или инвестиционных соглашений. В Таджикистане важной составляющей для инвестиций является возможность вести бизнес в соответствии с мировыми тенденциями развития зеленой экономики. Это особо актуально в нынешних условиях, когда многие международные партнеры и банки развития меняют свою политику и стратегию в пользу зеленых инвестиций и технологий. С учетом этого, а также потенциала сторон, Таджикистан и Кыргызстан могут развивать плодотворное сотрудничество в сфере гидроэнергетики. Наши огромные запасы зеленой энергии могут служить интересам не только двух стран, но и всего региона. Ускоренное развитие промышленности определено в качестве одной из стратегических целей нашего государства. В этой связи предлагаем деловым кругам и заинтересованным сторонам наладить взаимовыгодное сотрудничество в различных отраслях промышленности. Особо подчеркну в сфере горнодобывающей, легкой, пищевой и химической промышленности. Мы уверены, что создание в этих областях совместных предприятий по производству продукции с высокой добавленной стоимостью отвечает интересам обоих сторон. Большие резервы имеются для развития сотрудничества в сферах транспорта и логистики. В контексте обеспечения продовольственной безопасности мы заинтересованы в расширении сотрудничества с Кыргызстаном в аграрном секторе. Наши страны располагают большими возможностями для совместного продвижения горного, экологического и оздоровительного туризма. Развитие общего рынка туристических услуг и совместное создание туристических продуктов по этим направлениям могут внести большой вклад в повышение доходности данной сферы в наших странах. Мы заинтересованы в плодотворном сотрудничестве с кыргызскими партнерами в развитии финансового и банковского секторов. Нам также необходимо как совместными усилиями, так и путем привлечения иностранных инвестиций развивать инновационную деятельность. Это, в частности, относится к развитию цифровой трансформации, искусственного интеллекта и технического образования. Уважаемый Садир Нургожоевич, дорогие участники форума, считаю, что в условиях жесткой конкуренции на мировых рынках представление возможностей двух стран как взаимосвязанных и взаимодополняющих может стать привлекательным для инвесторов из третьих стран. Необходимо использовать этот потенциал для развития экономик двух стран и благополучия наших народов. Реалии положения дел международной торговли и экономики диктуют нам необходимость своевременной закладки прочной основы для долгосрочного и взаимовыгодного сотрудничества между нашими странами. Уверен, что сегодняшний форум внесет достойный вклад в этот процесс и желаю всем успехов и приятного пребывания в Таджикистане. Благодарю за внимание. Большое спасибо. Уважаемый Эмомали Шарипович, уважаемые участники форума, дамы и господа, Прежде всего, позвольте тепло поприветствовать всех участников форума и выразить искреннюю благодарность президенту Республики Таджикистан, уважаемому Эмомали Шариповичу, за традиционное радушие, гостеприимство и безупречную организацию сегодняшнего мероприятия. В этот переломный и насыщенный событиями период регион Центральной Азии становится ареной судьбоносных преобразований, имеющих историческое значение. Одним из таких ключевых событий стало подписание 13 марта текущего года в городе Бишкек исторического межгосударственного договора о кыргызско-таджикской государственной границе, а также трехстороннего договора о точке стыка границ Кыргызстана, Таджикистана и Узбекистана 31 марта в городе Худжанд. Эти важные договоренности получили свое политическое закрепление в принятии Худжандской декларации о вечной дружбе, которая ознаменовала начало нового этапа братского взаимодействия и региональной консолидации. Сегодняшний форум стал логичным продолжением этой высокой политической воли и ярким свидетельством нашей общей нацеленности на выстраивание нового уровня сотрудничества, прежде всего в экономической плоскости. Уважаемые участники форума, сегодня на повестке дня стоят конкретные задачи по наращиванию товарооборота, углублению производственной кооперации, развитию совместной инфраструктуры и активному вовлечению регионов в торгово-инвестиционные процессы. Мы видим огромный, еще не раскрытый потенциал в этой сфере. Особую роль в этом процессе играют регионы наших стран. Именно на уровне приграничных областей формируется прочный каркас практического взаимодействия от торговли и транспорта до сельского хозяйства и переработки. Развитие прямых связей между регионами позволяет не только расширять экономические горизонты, но и укрепляет дружбу и доверие между нашими народами. В этой связи мы передаем большое значение поддержке региональных инициатив, запуску межгосударственных проектов, созданию благоприятных условий для бизнеса и инвестиций на местах. Уважаемые участники форума, сегодня мы с уважаемым Эмомали Шариповичем подробно обсудили наши дальнейшие планы по расширению сотрудничества на торгово-экономическом, культурно-гуманитарном и приграничном направлениях. Большое внимание было уделено перспективным вопросам сотрудничества, а именно в сфере энергетики, транспорта, горнодобывающей отрасли, в том числе критических минералов, переработка сырья, модернизация контрольно-пропускных пунктов, а также кооперации в приграничных областях двух стран. Кыргызстан в качестве члена ЕАЭС готов стать входными воротами для поставки товаров и услуг Таджикистана на многомиллионный рынок Таможенного союза. Одновременно с этим мы готовы предоставить наши транзитные возможности для осуществления поставок товаров из Таджикистана в Китай. Говоря о стратегических направлениях, хочу отметить транспортную сферу как ключевой драйвер роста. Важно эффективное использование транзитного, транспортного и логистического потенциала. Кыргызстан готов выступать в роли стратегического транзитного коридора, открывающего таджикским товарам прямой доступ к рынку не только Евразийского экономического пространства, но и Китайской Народной Республики. В этом контексте хочу особо подчеркнуть важность начала реализации проекта строительства железной дороги Китай, Кыргызстан, Узбекистан, который откроет новые перспективы для возрождения Великого Шелкового пути в современных условиях. Сектор энергетики же не только определяет устойчивость экономики, но и создает основу для запуска всех других отраслей. Кыргызстан и Таджикистан обладают колоссальным гидроэнергетическим потенциалом, который мы можем использовать во благо наших стран и всего региона. В Кыргызстане реализуется стратегический важный проект строительства Камбаратинский ГЭС-1, а в Таджикистане масштабная Рогунская гидроэлектростанция. Реализация подобных проектов, а также развитие зеленой энергетики открывает большие возможности для внутреннего обеспечения, вносят вклад в энергетическую безопасность и климатическую устойчивость всего региона. Также отдельно хотел бы подчеркнуть значение туризма как мощного инструмента сближения наших народов. Центральная Азия – уникальный культурный и природный регион, способный привлечь миллионы туристов. В этой связи Кыргызстан предлагает рассмотреть идею создания единого туристического пространства в регионе для граждан третьих стран. Несомненно, это придаст мощный импульс развитию туризма и укрепить межкультурные связи между нашими народами. Дамы и господа, говоря о текущем экономическом развитии Кыргызстана, хотел бы отметить следующие показатели. За последние 3 года экономика Кыргызстана демонстрирует ежегодный темп роста в среднем на 9%. За 4 месяца текущего года рост составил 11,7%. ВВП страны увеличился в два раза. Значимым событием стало повышение международного кредитного рейтинга страны до уровня B+, с прогнозом стабильный по данным Standard Poor's. В основе нашей государственной политики развитие частного сектора, укрепление верховенства права, защита прав собственности и обеспечение прозрачности всех экономических процессов. В стране создаются все условия и гарантии для каждого гражданина и иностранного инвестора, что повышает доверие к деловой среде страны. Сегодня мы с полной уверенностью заявляем, что наша страна формирует открытую, устойчивую и предсказуемую бизнес-среду, ориентированную на инвестиции и партнерство. Хочу заверить всех вас, что правительства двух стран готовы создавать наиболее благоприятные условия для развития торгово-экономического и инвестиционного сотрудничества. В этой связи призываю бизнес-сообщество активно подключиться к процессу активизации взаимной торговли и промышленной кооперации. Уважаемый Эмомали Шарипович, дамы и господа, в заключение я хочу выразить убежденность, что сегодняшние договоренности станут прочной основой для новых практических шагов, и мы вместе добьемся ощутимых результатов. В свое время современный классик, великий писатель Чингиз Айтматов в одном из своих последних интервью сказал следующее. Историческая общность, наличие общих традиций, обычаев дает нам неисчислимые возможности для того, чтобы быть вместе и сообща строить новый мир, единое цивилизованное сообщество. Мне кажется, что лучше и точнее сказать невозможно. Только объединив усилия, мы создадим прочную основу для мира, стабильности и процветания наших народов. Желаю всем вам крепкого здоровья, успехов и новых достижений. Спасибо вам. 8 июл дар доираи сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Қирғизистон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази Экспои шаҳри Душанбе намоишгоҳи маҳсулоти саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистону Қирғизистон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров муаррифӣ гардид. Сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Садир Жапаров аз намоишгоҳ дидан намуда, бо маҳсулоти истеҳсолкардаи ширкатҳои саноатии Тоҷикистон ва Қирғизистон шинос шуданд. Зимни боздид аз намоишгоҳ роҳбарони давлатҳо бо соҳибкорону намояндагони доираҳои тиҷорат ва истеҳсолкунандагони ду кишвар суҳбати самимӣ доир карда, онҳоро барои ба роҳ мондани робитаҳои зичи ҳамкорӣ бо ҳамтоёни худ ҳидоят намуданд. Дар заминаи намоишгоҳи миллии маҳсулоти саноатӣ аз ҷониби корхонаҳои истеҳсолӣ ва бештар аз 70 ширкати истеҳсолию тиҷоратӣ намунаҳои маҳсулоти мошинсозӣ, саноати кимиё, саноати сабук ва насоҷӣ, дорусозӣ, маҳсулоти санитарӣ, инчунин масолеҳи сохтмонӣ, атриёт, асбобҳои рӯзгор, чинӣ ва зарфҳои хӯрокворӣ, нӯшокиву нӯшобаҳо, намудҳои техника, молҳои соҳаи электротехникӣ ва нуриҳои минералӣ, саноати хӯрокворӣ, чарм, маҳсулоти полиграфӣ ва электротехникаи маишӣ, аз ҷумла дастовардҳои дигари соҳавӣ чун кишвари сабз ба маъраз гузошта шуд. Дар заминаи намоишгоҳ таҷрибаи нави технологӣ, маҳсули зеҳни сунъӣ низ муаррифӣ гардида, нақши он дар рушд ва пешбурди истеҳсолот, хоса кору хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ гардид. Имрӯз холдинги A7 Sigma, ки аз шаш ширкат дар соҳаи зеҳни сунъӣ иборат аст, бисёр боиси ифтихори мо буд, ки иштирок доштем дар намоишгоҳи саноатӣ дар раванди ташрифи давлатии президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Ҷапаров. Дар ин намоишгоҳ мо аввалин бесарнишинҳои ватаниро бо истифодаи алгоритмҳои зеҳни сунъӣ пешкаш кардем. Ин бесарнишинҳо бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис дода шуданд. Дар якчанд моҳи охир мо ҳамчун тадқиқотчиёни соҳаи зеҳни сунъӣ дар якҷоягӣ бо қӯшинҳои сарҳадӣ, Кумитаи давлати амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Шӯрои зеҳни сунъӣ назди Вазорати сарҳад ва Ҷумҳурии Тоҷикистон тавонистем, ки ин лоиҳаи пилотиро ба анҷом расонем. Ва ин бесарнишинҳо якчанд намуд ҳастанд: ҳастанд FPV, ҳастанд VTOL. Яъне асосияти хосаи ин бесарнишинҳои ватанӣ дар он аст, ки ин бесарнишинҳо бо истифодаи маълумотҳои синтетикӣ, ки аз алгоритми Зиган, патенти аввалини зеҳни сунъӣ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, таъсис ёфтаанд. Ва вақте ки дар раванди пилот дар сарҳад мо дидем, ки алгоритми ватании синтетикии Зиган, ки номи онро мо Зев ном гузоштем, 89% дақиқ буд дар классификатсияи ҳар намуд объектҳои сарҳадӣ. Ва ин онро нишон медиҳад, ки имрӯз аллакай тадқиқотчиёни ватанӣ дар соҳаи зеҳни сунъӣ тавонистанд, ки як пешкаш кунанд алгоритми муҳимро барои бехатарии сарҳадҳои мамлакат. Фазои ҳусни тафоҳум, ҳамраҳӣ ва мавқеъгирии созанда, муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратии ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Қирғизистон, ки дар заминаи рафоқати байни ҳам ва эҳсоси баланди дӯстӣ асоснок гардидааст, торафт ба сатҳу сифати нав мерасад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров дар гӯшаҳои намоишӣ бо имконоту намунаҳои иқтидори истеҳсолӣ шинос шуда, барои таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ, воридоту содироти маҳсулот ба кишварҳои ҳамдигар ва баҳри афзоиши ҳаҷми гардиши мол байни Тоҷикистону Қирғизистон маслиҳатҳои муфид доданд. Дар ин рӯз ҳамчунин сарони давлатҳо баргузории чунин намоишгоҳро омили муҳими дарёфти шарикони нав ва густариши муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ арзёбӣ карданд. Имрӯз бо шарофати сиёсати неку хиратмандонаи сарони давлатҳо равобити дуҷониба ба сатҳи сифатан нав мерасад. Меня зовут Марьяна Абдулаева, я являюсь директором компании Osovul KG. Это компания из Кыргызстана. Мы занимаемся полной переработкой шерсти. У нас замкнутый цикл. Здесь вы можете видеть нашу шерсть грязную, затем чистую, в кардочесальном полотне, мытую и в топсе. Мы занимаемся также нашими национальными изделиями. Мы выпускаем то, что видите вы сейчас на мне. У нас делаются шердаки. Точно так же мы делаем одеяло, про которое я только что вам показала, спальные мешки для наших вооруженных сил, да, для нашего народа населения. Точно так же мы выпускаем и тапочки, все остальное. Наш проект поддерживается на уровне президента. Мы сейчас шерсть экспортируем в Китай, мытую, но основная наша задача – это переработка шерсти внутри нашего государства. Нам нужно будет наладить логистику, так как сейчас у нас прекрасные дружественные взаимоотношения. Мы приехали к нашим друзьям и будущим партнерам. Мы очень благодарны организаторам выставки, кто нас пригласил. Большое спасибо вашему населению, которое очень дружественно, которое всегда объяснит, как дойти, доехать. Мы очень рады. У вас скоро будет выставка в октябре месяце, и мы с удовольствием по приглашению опять прилетим к вам. Бояд гуфт, ки ҳаҷми гардиши тиҷорати хориҷӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон марҳила ба марҳила рушд менамояд. Дар ин рӯз дар заминаи нахустин форуми байналмилалии насоҷӣ ва намоишгоҳи таҷҳизот ва маҳсулоти насоҷӣ роҳбарони давлатҳо Тоҷикистону Қирғизистон низ дидан намуданд. Имрӯз густариши ҳамкориҳои дуҷонибаи тиҷоративу иқтисодӣ самти авлавиятноки муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистон дониста мешавад. Ин аст, ки барои устуворсозии риштаҳои ҳамкории тоҷирону соҳибкорон асосҳои воқеӣ муҳайё мебошад. Дар заминаи намоишгоҳ сарони давлатҳо бо иқтидори мошинҳои кишоварзӣ ва мусофиркашонии ҷамъиятӣ, нақлиёти сабукрав ва дигар техника, ки маҳсули корхонаҳои истеҳсолии Тоҷикистон ва Қирғизистон мебошанд, аз наздик шинос шуданд. Иродаи қавӣ ва иқдомҳои хирадмандонаи сарони давлатҳои Тоҷикистону Қирғизистон бо устуворсозии решаҳои дӯстиву бародарӣ омили таҳкими иртибототи дуҷониба, хоса асоси тақвияти робитаҳои иқтисодию тиҷоратӣ, мустаҳкамсозии робитаҳои дӯстии миллати шарафманди тоҷик ва қирғиз, афзун гардидани гардиши молу коло, дар маҷмӯъ ба боз ҳам беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии шоиста заминаи воқеӣ мегузорад. Тоҷикистону Қирғизистонро таърихан муносибатҳои неку дӯстонаи чандин асра ба ҳам мепайванданд. Бо дар назардошти афзунсозии ҳаҷми гардиши тиҷоратӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон, имрӯз аз рӯи ҳавасмандии соҳибкорону сармоягузорони дуҷониб низ барои густариши бештари ҳамкориҳо мароқ зоҳир гардида, ҳамкориҳои тиҷоратӣ зина ба зина аз рӯи нақшаҳои марҳилавӣ то ба истеҳсолоти муштарак расонда хоҳад шуд. Фахриддини Муҳаммадюсуф, Фирдавсӣ Бобоназар, Ахбор. Дар заминаи сиёсати муваффақи сарони ду давлати ба ҳам дӯст, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров 8 июл дар вазъияти тантанавӣ гузаргоҳи сарҳадии Тоҷварон Қарамиқ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон бозкушоӣ гардид. Пас аз маросими маҷозии бозкушоии гузаргоҳи сарҳадии Тоҷварон Қарамиқ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон, ки бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров баргузор гардид, роҳбарият ва сокинони ноҳияҳои наздисарҳадии Лахши Тоҷикистон ва Чоналаи Қирғизистон бо маросими тантанавӣ ҳамдигарро дар гузаргоҳҳо самимона истиқбол намуданд. Ин рӯйдоди фараҳбахш асоси марҳилаи нави муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистону Қирғизистон гардида, ба рушди ҳамкориҳои мутақобилан судманди ду кишвари дӯсту бародар замина мегузорад. Меҳмононро масъулини ноҳияи Лахш дар вазъияти тантанавӣ пешвоз гирифтанд. Бо мақсади истиқболи самимии меҳмонон аз ҷониби сокинони ноҳияи Лахш дар гузаргоҳи Тоҷварон намоиши ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ ва барномаи рангини фарҳангӣ таҳия ва пешниҳод карда шуд. Имрӯз як рӯйдоди муҳими таърихӣ барои Тоҷикистон ва Қирғизистон ба вуқӯъ пайваст. Ин ҳам бошад расман кушодашавии сарҳади давлатии байни ду кишвар мебошад. Ин иқдом натиҷаи талошҳои дипломатӣ ва сиёсати хирадмандона ва сулҳхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки ҳамеша баҳри таҳкими сулҳу дӯстӣ байни ҳамсоя кишварҳо талошҳо карда истодаанд. Бояд гуфт, ки тоҷикону қирғизон дар ноҳияи Лахш онҳо паҳлӯ ба паҳлӯ бародарона умр ба сар бурда истоданд ва имрӯз кушодашавии гузаргоҳи сарҳадӣ байни ду кишвар боиси боз ҳам мустаҳкамтар гардидани робитаи ин ду миллат мебошад. Бигзор робитаи байни ду кишвар боз ҳам густариш ёбад. Имрӯз аз чеҳраҳои мардум дида метавонем, ки шодиву нишоти мардум ҳадду канор надорад. Мардум аз он ки метавонанд ба назди хештаборони худ бемонеа рафту омад намоянд, хеле хурсанд ҳастанд. Ин рӯзи таърихиро мо дер боз интизор будем. Мо қирғизону тоҷикон халқҳои дӯсту ҳамсарҳад ҳастем ва ҳамеша ҷонибдори сулҳу дӯстӣ мебошем. Имрӯз барои мо як ҷашни таърихӣ шуд. Аз роҳбарони ҳардуи давлат миннат дорем. Бо сиёсати сулҳпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров хушбахтона сарҳади давлатҳо боз кушода шуд. Дар ноҳияи Лахш мардуми бо ҳам дӯст, яъне ки тоҷикону қирғизон, қарнҳост ки бо ҳам зиндагонӣ мекунанд. Имрӯз аз чеҳраи ҳар як сокини ноҳияи Лахш ҳувайдост, ки мардум ташнаи ин кушодашавии роҳ буданд. Барои пешвоз гирифтани ин санаи муҳими таърихӣ аз 10 ҷамоати ноҳияи Лахш барои меҳмонон намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва тамоми он маҳсулотҳои кишоварзие, ки дар ноҳияи Лахш ҳастанд, ба тамошо гузошта шудааст. Роҳҳои ин пайвандгари дилҳо мебошад. Ин санаи муҳими таърихӣ аз хотири мардуми ноҳияи Лахшро мардуми Ҷумҳурии Қирғизистон ҳеҷ гоҳ сутуда намешавад. Бозкушоии гузаргоҳи сарҳадии Тоҷварон Қарамиқ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон ба беҳтар шудани равобити ду халқи ба ҳам дӯсту бародар тоҷикону қирғизон замина гузошта, имкон фароҳам меорад, ки минбаъд сокинон бемамоният рафтуомад намоянд. Ба истиқболи меҳмонон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар гузаргоҳи сарҳадии Қарамиқ масъулин ва сокинони ноҳияи Чоналаи Қирғизистон бо эҳсоси фараҳу шодмонӣ барномаи рангини фарҳангӣ, ки тараннумгари дӯстиву ҳамдилӣ буд, манзур намуданд. Сокинон бо чеҳраҳои хандон ва хушнуд аз ин иқдомоти наҷибу инсондӯстонаи роҳбарони ду давлати ҳамсарҳад, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров, ба ҳам оғӯш кушоданд. Бо самимият ҷонибҳо ҳамдигарро истиқбол гирифта, ин рӯйдоди фараҳафзоро дар таҳкими муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистон муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуданд. Зулфиддин Нуриддинов, сокини ноҳияи Лахши Тоҷикистон, бозкушоии ин гузаргоҳи сарҳадиро дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон рӯйдоди таърихӣ дониста, иброз медорад, ки ин санаи муҳим ҳаргиз аз хотираҳо фаромӯш намешавад. Ман бисёр шод ҳастам. Аввало салом ҳама чизи худам ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон мерасонам, ки ман ҳамин марзи байни ду кишвар ма кушодам, роҳи мо осон шуд, мо бемамоният рафта рафта омад мекунем. Набираом ҳаст, чабираом ҳаст, духтаром, фарзандом, ҳамона хабаргирӣ мекунам. Аз шодӣ яке гапам мумкин чӣ кунам. Ташаккур. Дар ноҳияи Чоналаи вилояти Оши Ҷумҳурии Қирғизистон низ ба хотири муаррифии ҳунарҳои мардумии қирғиз ва намунаи таомҳои қирғизӣ намоиш пешниҳоди сокинони ноҳияи Лахши Тоҷикистон карда шуд. Бозкушоии гузаргоҳи сарҳадии Тоҷварон Қарамиқ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон дар ҳошияи сиёсати муваффақу ояндабинонаи роҳбарияти Тоҷикистону Қирғизистон амалӣ гардида, ба табодули бештари молу маҳсулот, рафтуомади бемамонияти сокинон ва тавсияи ҳамкориҳои гуногунсоҳа байни ин ду давлати ҳамсарҳад имконият фароҳам меорад. Биз бүгүн чоң майрам. Имрӯз маросими бозкушоии гузаргоҳи сарҳадӣ бо ташаббуси Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров баргузор гардид. Ин рӯзи таърихиро мо дер боз интизор будем. Мо қирғизону тоҷикон халқҳои дӯсту ҳамсарҳад ҳастем ва ҳамеша ҷонибдори сулҳу дӯстӣ мебошем. Имрӯз барои мо як ҷашни таърихӣ шуд. Аз роҳбарони ҳарду давлат миннатдорем. Мо хурсанд аз он ҳастем, ки дӯстии қирғизону тоҷикон боз ҳам мустаҳкам гардид. Ин рӯзро бесаброна интизор будем. Хурсандии мо ҳадду канор надорад, ки мо имрӯз ин ҷо ҷамъ омадем, ки сарҳад кушода шавад. Ман изҳори миннатдории хешро ба президентон ҷаноби олӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба президенти Қирғизистон Садир Ҷапаров мерасонам, ки ҳеҷ гумон надоштем, ки моро имрӯз ин қадар рӯзи хушбахттарин интизор аст. Инҳо тавонистанд ба матонати хеш сарҳаде, ки имрӯз мардум боз дар фазои сулҳу саодат, дар якдигарфармӣ идомаи зиндагӣ хоҳанд дошт. Мо аз ин рӯ медонем, ки солҳои сол, қарнҳои қарн қирғизону тоҷикон дар ноҳияи мо ҳамчун як оила зиндагӣ мекарданд. Ин рӯзе, ки ба мо муяссар гаштааст, ҳеҷ гоҳ аз хотири мардум намеравад, чунки ин рӯзро солҳои сол интизор будем. Ман умедворам ва мегӯям, бо як эҳсосот гуфта метавонам, ки осмони софу зиндагии осуда умр ба сар мебарем. Мо ин рӯзро дер боз интизор будем. Мо миннатдории худро ба сарони ҳарду кишвар мерасонем, ки дӯстии ин ду кишварро пойдор намуданд. Ман зодаи Чоналай мебошам. Имрӯз боиси хурсандист, ки гузаргоҳи сарҳадии Тоҷварон ва Қарамиқ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон бозкушоӣ шуд. Мо солиёни зиёд ин саҳнаи фараҳбахшро интизор будем ва хурсанд аз он ҳастем, ки инак имконият фароҳам омад аз ҳолу аҳволи ёру дӯстон, хешу ақрабои худ хабардор шавем ва сиёсати дурбинонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров боис гардид, ки мо тавонем ба дидорбинии ёру дӯстон ва хешу табори худ равем. Мо аз ин тадбир бисёр хурсанд ҳастем ва миннатдории худро ба сарони ҳарду давлат баён менамоем. Мо сокинони ноҳияи Лахш имрӯз бениҳоят шоду хурсанд ҳастем. Имрӯз марзи ду ҷумҳурӣ бо ҳам дӯст, бо ҳам бародар, Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон кушода шуданд. Ин иқдом барои мо сокинони ноҳияи Лахш ва мардуми Ҷумҳурии Қирғизистон бениҳоят иқдоми таърихӣ аст. Мо аз ин иқдом, аз ин воқеаи таърихӣ бениҳоят шод ҳастем. Рафту омади мардуми ду кишвари азиз бениҳоят осон шуд, саривақтӣ аст. Парчами ду кишвар ҳамеша ҳамчун дӯст парафшон бошад. Бозкушоии ин гузаргоҳи сарҳадӣ дӯстии мардумони қирғизу тоҷикро боз ҳам устувортар мегардонад, ки самараи сиёсати ояндабинонаву хирадмандонаи президентони ҳарду кишвар мебошад. Бо қаноатмандӣ мо иброз медорем, ки дар оянда барои боз ҳам мустаҳкам гардидани пояҳои дӯстӣ байни тоҷикону қирғизон мо талош хоҳем кард. Мо қирғизону тоҷикон фарҳанги бою қадима дорем ва кӯшиш менамоем, ки барои боз ҳам устувор гардидани пояҳои дӯстӣ байни ҳарду кишвар дар оянда талош карда бошем. Ин саҳна як рӯйдод, як ҷашн ва як муҳаббати беинтиҳои мардумони қирғизу тоҷик мебошад. Мо модарон хушнуд аз он ҳастем, ки имрӯз роҳҳо бозкушода шуданд. Миннатдории худро ба сарварони ҳарду кишвар расонида гуфтанӣ ҳастам, ки бародарӣ ва дӯстии ду кишвар боз ҳам мустаҳкам шуд. Мо мардуми ду кишвар имрӯз шоҳиди кушодашавии марзи ду кишвар ҳастем. Ин рӯз дар таърих рӯзи фаромӯшнашуданист. Мо ба ҷаҳониён исбот кардем, ки ин ду миллати бо ҳам бародар сулҳу дӯстиро ҳамеша ҷовидона нигоҳ медоранд, ки самараи сиёсати муваффақонаи роҳбарони ду давлат аст. Рӯзҳову солҳои зиёд мо ин рӯзро интизорӣ мекашидем ва хушбахт аз он ҳастем, ки ин рӯз бароямон муяссар шуд. Мо дӯстони тоҷики худро дидорбинӣ мекунем ва инак бемамоният метавонем ба Тоҷикистон сафар намоем ва дӯстони тоҷики мо ба Қирғизистон ташриф биёранд. Ин аст нишони сулҳу ҳамдилӣ байни ду кишвари дӯсту бародар. Инак имконият фароҳам омад, ки мо дар дилхоҳ вақт бемамоният ва бе ягон мушкилӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон сафар намоем ва хешону наздикони мо низ дар вақти барояшон мувофиқ ба Ҷумҳурии Қирғизистон ташриф биёранд. Ҳамин омил боис мегардад, ки робитаи тоҷикону қирғизон дар оянда боз ҳам хубтар гардад. Мо аз ин рӯйдод хеле хурсандем ва барои ин иқдоми наҷиб ба сарони ҳарду давлат миннатдории хешро баён мекунем. Мо хурсанд аз он ҳастем, ки имрӯз сарҳадамон кушода гардид. Дӯстии ду халқият боз ҳам қавитар мегардад. Аз ин пас мо метавонем рафту омадамонро зиёд намоем. Мо сокинони ҳардуи кишвар аз он хурсанд ҳастем, ки кушодашавии сарҳад бароямон муяссар гардид. Дидорбинии дӯстон зиёд мегардад ва мо сокинони Ҷумҳурии Қирғизистон дар ин рӯзҳои пурфараҳ аз таъриху тамаддуни мардуми тоҷик аз пеш шинос шудем. Барои мо мардуми ду кишвар, Қирғизистону Тоҷикистон, рӯзи фаромӯшнашуданист. Дер боз мо мардум ин рӯзро интизор будем. Интизории дидори ёру бародарон ва хешовандон будем. Хурсанд аз он ҳастем, ки роҳбари хирадманди оқилу сиёсатмадор, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ин гузаргоҳро ба рӯи мо боз намуданд, то ки мо дӯстии хешро боз ҳам қавитар намоем. Мо мардуми ноҳияи Лахши Ҷумҳурии Тоҷикистон шод аз он ҳастем, ки бо ташаббуси Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров дӯстии қирғизону тоҷикон боз ҳам қавитар гардид. Мардуми ин ду ҳамсоя давлат дер боз ин рӯзи таърихиро интизор буданд. То ба имрӯз наметавонистанд бо ҳам дидорбинӣ кунанд, аз ҳолу аҳволи ҳамдигар хабардор гарданд, чунки ба ҳам хешу табор ҳастанд. Мана имрӯз ҳама хурсанд аз он ҳастем, ки боз ҳам ҳамдигарро мебинем, аз ҳолу аҳволи ҳамдигар хабардор мегардем. Имрӯз дар шаҳри Душанбе нахустин форуми байналмилалии насоҷӣ ва намоишгоҳи таҷҳизот ва маҳсулоти насоҷӣ оғоз гардид, ки аз 8 то 10 июл идома мекунад. Дар ин ҳамоиш сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода иштирок ва суханронӣ намуд. Форум бо иштироки ҳайатҳои беш аз 50 кишвари ҷаҳон, аз ҷумла намояндагони ниҳодҳои давлатӣ, дар умум беш аз 500 нафар, аз ҷумла беш аз 200 коршиноси байналмилалӣ ва 50 ширкати истеҳсолӣ ҷараён дорад. Фахриддини Муҳаммад Юсуф гузориш медиҳад. Имконоти фаррохи сармоягузорӣ, ташаккули механизми судманди тиҷоратӣ, тақвияти соҳа бо роҳи ҳавасмандгардонӣ ва як қатор омилҳои дигари рушди равобит дар нахустин форуми байналмилалии насоҷӣ ва намоишгоҳи таҷҳизот ва маҳсулоти насоҷӣ чун мавзӯъҳои муҳим матраҳ гардид. Кори форум, ки бо муаррифии имконот ва дурнамои рушди соҳа дар Тоҷикистон, роҳҳои инкишофи ҳамкориҳои мутақобила дар соҳаи саноати сабук бахшида шуд, коршиносони масоили иқтисодӣ ва мутахассисони касбиро ҷалб намуда, бо баррасии тамоми паҳлӯҳои муҳим, шурӯъ аз ҳамкории минтақавию алоқаи устувори байни ҳам, афзалиятҳои асосии давлатиро бо фазои мусоиди сармоягузорӣ, сиёсат ва ислоҳоти соҳавӣ муаррифӣ кард. Дар нахустин форуми байналмилалии насоҷӣ ва ҳам намоишгоҳи таҷҳизот ва маҳсулоти насоҷӣ сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода оид ба дастовардҳои мамлакат дар соҳаи саноати насоҷӣ, инчунин имконоти сармоягузорӣ дар ин самт ибрози назар намуда, баргузории форумро платформаи муҳими байналмилалӣ барои баррасии дурнамои саноати сабук, таҳкими занҷираҳои истеҳсолӣ, ҷалби сармоягузорӣ ба соҳа, ҷорӣ намудани технологияҳои инноватсионӣ ва рушди шаклҳои устувори ҳамкорӣ маънидод кард. Ҳамоҳангӣ бо натиҷаҳои қаноатбахш. Ҳоло дар бахши саноати сабук имконоти рушд муҳайё буда, иқтидори истеҳсолии Тоҷикистон зина ба зина таҳким бахшида мешавад, аз ҷумла дар самти истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва содироти маҳсулоти хушсифат. Бори аввал аст, ки дар пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, якумин форуми байналмилалии насоҷӣ гузашта истодааст, ки ба ин форум ширкатҳои ҷаҳонӣ, ки дар соҳаи насоҷӣ ва истеҳсоли либос фаъолият мекунанд, даъват шуданд. Барои мо, корхонаҳои насоҷии Тоҷикистон, ин як имконияти хуб аст, ки маҳорати худ, имкониятҳои худро барои ширкатҳои байналмилалӣ, барои брендҳои ҷаҳонӣ муаррифӣ намоем, то ин ки онҳо бо ҳамкорӣ бо мо маҳсулотҳое, ки дар Тоҷикистон истеҳсол мешаванд, ба ҷаҳониён муаррифӣ ва содирот шавад. Ҳамин тариқ, дар нахустин форуми байналмилалии насоҷӣ ва намоишгоҳи таҷҳизот ва маҳсулоти насоҷӣ барои таҳкими бештари ҳамкориҳо ҳавасмандӣ зоҳир шуда, тавофуқоти рушди ҳамкориҳо низ ҳосил гардид. Ман аз зебогии Тоҷикистон ва меҳрубонии мардуми он ба ваҷд омадам. Ин сафари аввалини ман ба Тоҷикистон аст ва ман аз фазо ва меҳмоннавозии он хушнуд гаштам. Тоҷикистон ба ман таассуроти амиқ гузошт. Табиат, фарҳанг ва мардумаш воқеан аҷоибанд. Ман худро дар ин ҷо хеле роҳат ҳис мекунам, гӯё дар хонаам бошам. Барои пазироии гарм ташаккур. Маро самимият ва кушодадилии мардум ба ҳайрат овард. Ин як таҷрибаи фаромӯшнашаванда аст. Тоҷикистон як кишвари бениҳоят зебо ва пур аз фарҳанги бой аст. Ман аз ин ҷо таассуроти олӣ гирифтам. So I'm very excited about the opportunities and I'm very grateful for the invitation to come here. This is Mohsen Sheikh. Ман аз самимият ва меҳмоннавозии мардуми ин ҷо хеле шодам. Ин ҷо худро хеле хуб ҳис мекунам. Сафар ба Тоҷикистон барои ман як таҷрибаи махсус ва хотирмон буд. Ман шодам, ки имкони дидани ин кишвари аҷибро ёфтам. Ин ҷо мардуми хеле гарму самимӣ зиндагӣ мекунанд. Ҳама чиз дар Тоҷикистон, аз табиат то муоширати одамон, таассуроти амиқ гузошт. Дар ҳошияи форум нахуст роҳҳои густариш ва заминагузорӣ барои роҳандозии нақшаҳои нав бо дар назардошти имконоти сармоягузорӣ баррасӣ гардид. Беш аз 500 нафар, аз ҷумла 200 коршиноси байналмилалӣ ва 50 ширкати истеҳсолӣ аз 50 кишвари ҷаҳон. Нахустин форуми байналмилалии насоҷӣ ва намоишгоҳи таҷҳизот ва маҳсулоти насоҷӣ дар Тоҷикистон дар радифи коршиносон, соҳибкорону сармоягузорони сатҳи байналмилалиро дар формати нав рӯбарӯ ба ҳам овард. Ҳамин тариқ имрӯз имконоти сармоягузорӣ ва рушди бахши насоҷӣ бо дурнамои нек арзёбӣ шуда, аз ҷониби шарикон барои роҳандозии нақшаҳои нав ҳавасмандӣ зоҳир гардид. Имрӯз дар доираи сафари давлатии президенти Ҷумҳурии Қирғизистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе форуми иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон ва Қирғизистон баргузор шуд. Форуми иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон ва Қирғизистон кори худро дар ҷаласаҳои пленарӣ идома дода, иштирокчиён масъалаҳои рушди робитаҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва ҷалби сармоягузориҳои мутақобила, ташвиқи ҳамкориҳо дар бахшҳои саноат, энергетика, нақлиёт ва логистика, тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаҳои сайёҳӣ, кишоварзӣ ва комплекси агросаноатӣ, афзоиши ҳаҷми содироту воридот ва диверсификатсияи маҳсулоти тиҷоратиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Дар кори форум доир ба имзои як қатор созишномаҳо ва ёддоштҳои тафоҳум миёни субъектҳои хоҷагидорӣ ва мақомоти марбута оид ба ҳамкориҳои иқтисодиву сармоягузорӣ, баррасии лоиҳаҳои муштарак дар соҳаҳои инфрасохтори энергетикӣ, нақлиёт ва саноати сабук, вохӯриҳои дуҷониба дар сиғаи байни соҳибкор ва мақомоти давлатӣ ва миёни намояндагони бахши хусусии ҳар ду давлат, дар оянда ташкил намудани намоишгоҳи маҳсулоти истеҳсолкунандагони ватанӣ аз ҳар ду кишвар, таъсиси механизмҳои ҳамоҳангсозии ҳамкориҳо миёни доираҳои соҳибкорӣ ва мақомоти давлатӣ барои таъмини ҳамкориҳои устувор ва дарозмуддат натиҷаҳои дилхоҳ ба даст омаданд. Дар анҷоми кори форуми иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон ва Қирғизистон 30 санади ҳамкорӣ, аз ҷумла меморандум, созишнома ва шартнома ба маблағи зиёда аз 100 миллион доллар ба имзо расид, ки амалигардонии онҳо барои густариши робита ва ҳамкориҳои гуногунҷанба замина мегузорад. Форуми иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон ва Қирғизистон заминаи мусоидеро фароҳам овард, то миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон механизмҳои нави ҳамкорӣ ва робитаҳои судманди дуҷониба роҳандозӣ ва татбиқ карда шаванд. Adım Yasin Demirtaş. Ман аслан аз Туркия мебошам. Дар ду фабрикаи Қирғизистон кору фаъолият мекунам. Мо барои иштирок дар форуми иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистону Қирғизистон омадем. Дар кори ин форум мо низ якчанд санади ҳамкорӣ ба имзо расонидем ва аз натиҷаҳои он умеди калон дорем. Бисёр хурсандам, ки форуми мазкур дар сатҳи баланди ташкилӣ гузашта истодааст. Ман аз Тоҷикистон доимо хушам меояд, чунки мардуми ин ҷо аз ҳад зиёд меҳмоннавозанд. Бинандаҳои гиромӣ, буд нашри муфассали барномаи иттилоотии Ахбор. Тансиҳату хонобод мемонед.